Шабнами Сурайё, овозхони 38-солаи тоҷик, дар саҳифаи инстаграми худ хабар додааст, ки атрсозони фаронсаву олмон ба номи ӯ атри занона истеҳсол карданд. Атр Шабнами Сурайё ном гирифта аз ҷониби атрсозони фаронсаву олмон ба ҳамкорӣ ба ширкати Мино истеҳсол шудааст. Нархи атр дар сомонае, ки ба худи овозхон мутааллиқ аст, 89 евро зиёда аз 1000 сомон гуфта шудааст. Акнун Шабнами Сурайё нафас нафас дар канори шумост, дар димоғу пироҳани шумост. Атри хушбӯи Шабнам бренди ҷадидест, ки аз ҷониби атрсозони Фаронса ва Олмон дар ҳамкорӣ бо ширкати Мино дар шаҳри Берлин истеҳсол шуд, навиштааст овозхон дар саҳифаи инстаграми худ ва чанд акси онро нашр кардааст. Бори аввал нест, ки ин оилаи ҳунарманду маъруф ба номи худ ин ё он маҳсулотро истеҳсол мекунанд. Қаблан ҳам ширкати Нурабис, ки асосан ба истеҳсоли нӯшокиҳои спиртӣ машғул аст, бо номи Фарзонаи Хуршед, хоҳари Шабнами Сурайё, коктейли Фарзонаи Хуршед омодаву ба фурӯш гузошта буданд.